Салому алейкум, тамошобинони гиромӣ. Имрӯз чандума? 16 декабри. Ҳами айхурсандӣ фуромӯш кардам. Хай, ном мара медонед, ном ман Зоираев ва ман канал ташкилам барои дастгирии муҳоҷирон, ки ҳамин соҳиби касб шаванд, касби экскаваторщикӣ, ҳамин корҳои вазмин бубуроянд, корҳои тинҷ гузаранд. Хай, мо ҳамин имрӯз дар рӯзи хурсандием. Нигаҳ кунед, ҳами ҳамашон, ҳамин акаму ин одамо аввал нашинохтам, баъд шинохтам, баъд гуфтам, ки э, рост мега, ҳамин акам ҳамун экскаваторщика. Ина, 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 бародару, ина, ана билета мо ай канали Ҳусейнҷон харидем. Ҳами ҳамватани худмон, ҳами Екатеринбургда блогера. Номрои телефонша қати ссылка и каналаш мемонам тая ҳами чида, описание видеода. Марама бидроин, каналша подписаться кунем. Билет дар ку боша, ай любой точка занг мезанӣ, бо билет возврат қати, ҳами хе гарантиш қати. Ҳами одам чӣ мекунад? Арзон. О, ана, хайр, мо ака насибамша, худо розӣ шавад, мо Тоҷикистон сафар дорем. Ая сол гузаштем. Хай, худоро шукр, хела миён ба қувват шикор кардем. Ана, хай, бо рамбара съёмка кард, чӣ кардан нишон дода мега. Номрои телефони ман 8 921 908 0748. Ман худам дар Тоҷикистонам бошам, дастам шумода мерасад, иншолло. Ман шумо дастгирӣ мекунам. Ман чӣ хел дар ҷангал кор мекардам, ҳамон хел кор дар Тоҷикистон мекунам. Через WhatsApp шуморо ман мактаб равон мекунам, шумо мерен, дар шаҳри Псков соҳиби права мешавед. Баъде ки права гирифтан, баъд связь да мебурем. Ман иншолло бо шуморо дастгирӣ мекунам, стажировка бо ҷои кор ёрдам метаҳам. Ака, ҳами хеле, бародарҷоно. Хайр, рафтем, давом метаҳем видеоро. Акҷо мешин, шумо канали маро тамошо мекунед? Ина, ина подписчики ман ай Кулоб буда. Ай Кулоб куҷош мешавад? Ай ҷигари Кулоб буда. Гуфти авача, ана бародармона би. Хая, салом бугу мардуми. Ина, ай куҷо мешавад? Ай Душанбе. И акам ай Душанбе буда. Хай, мо ай наҳояи бахшем. Хай, намо рафтесем, иншолло, як гап мешавада, иншолло. Мо ина, марама гуфти, ҳамун гапҳо таъриф нашавад. Мо ҳаме, ман шахсан, ман Россия меём дамгирӣ. Агар бовар накунем, бидурен, ҳами канала бинем, ман чӣ хел моҳӣ меқапим, чӣ хел кор мекунам. Рӯзиш мешавад, ки ман трактор заводить намекунам. Барои чи? Барои ки кор суст аст. Ҳамун экскаватор қатиам як ҳашт паш мезанам, метумшон як рӯза 2 соат мумкин кор кун, тамом. Бо ҳамҷода барф, борон. Ҳамун урусо гражданин Россиян, урусо гражданин Россиян дар берун кор мекунанд. Ман ки дигар ягон урусам пас дар кор намезанаму, руса барои шумо мегум да, кор ки. Хай, ҳамин худованд насиб муда буда, ҳамин Россия омада. Биё, худа як ҷои гарм да тен ҷо ку, ту соҳиби чӣ мешавад? Ҷои гарм мешавад, ҷои касби хуб мешавад. Ҳамин экскаваторщик бошад, ту правара, пулша, правара дар мактаб мера меспорӣ, касада. Чӣ хел ам бачаҳо видео мекунам, ман худам намерам мактаб. Ман ягон сайдиш қабдар мактаб намебарам, правашам наметавам. Мактаб метавонам, ту ай гостехнадзор правара мегирӣ, правата худ имзо мекунӣ, айти ягон мактаб ба ҷо намекунад. Марҳамат, бародар. Хай, настроен дар ҷо шайда. Дар паноҳи Олло бошен то видеои оянда. Оли дар Кулоб приземлиться кунем, бо давомша съёмка мекунем. Погнали.